август кекуле аввалин марде буд ки дар хоб ҳалқаи бензолро хоб дид. август кекуле соли 1829 дар дармштадти олмон таваллуд шуд. ӯ дар аввал ният дошт меъмор шавад, аммо шавқи амиқ ба илм, бахусус химия, ӯро ба роҳи дигар бурд. баъди таҳсил дар донишгоҳи гиссен зери роҳбарии либих ба тадриҷ як нобиғаи соҳаи кимиёи органикӣ табдил ёфт. дар замоне ки кимиёи органикӣ омезиши бемасъулият ва бесамти маълумот ва ҷадвалҳо буд, кекуле яке аз аввалинҳо шуд ки идеяи сохтори химиявии молекулаҳоро пешниҳод кард. вай дарк кард ки атомҳо метавонанд бо як тартиби муайян пайваст шаванд ва ин тартиб сохтори молекуларо ташкил медиҳад. кекуле пешниҳод кард ки карбон чорвалент аст, яъне метавонад бо 4 атоми дигар пайваст шавад. ин ақида ки имрӯз дарсҳои аввалини кимиёи органикӣ ба он такя мекунанд, заминаи фаҳмиши сохтори моддаҳои органикӣ гардид. яке аз машҳуртарин достонҳои илмӣ ба ӯ вобаста аст. гуфта мешавад ки як бегоҳ кекуле дар хоб ё нимхоб буд ва хоб дид ки море ба думаш печид ва ҳалқа сохт. аз ҳамин тасаввур ӯ ба шакли ҳалқавии молекулавии бензол, яъне карбон 6 гидроген 6 расид. ин кашф роҳро барои фаҳмиши молекулаҳои ароматикӣ ва химияи мураккаб боз кард. август кекуле дар донишгоҳҳои Гент ва Бонн фаъолияти омӯзгорӣ дошт ва садҳо шогирди химияро тарбия кард. ӯ дорои васеъи таҳқиқотҳоро анҷом дод, аз ҷумла дар фаҳмиши алоқаҳои химиявӣ, сохтани формулаҳо ва моделҳои молекулавӣ. кекуле соли 1896 вафот кард. мероси ӯ то имрӯз зинда аст. формулаи бензол, назарияи чорвалентагии карбон ва фаҳмиши сохтори молекулаҳо аз ҷумла асосҳои кимиёи муосир мебошанд. бо гузашти вақт август кекуле ба яке аз шахсиятҳои таъсиргузори илм табдил ёфт. баъди пешниҳоди назарияи чорвалентагии карбон дар соли 1857 ва сохтори ҳалқавии бензол соли 1865 ӯ худро комилан ба рушди назарияи сохтори кимиёи органикӣ бахшид. вай дар Гент ва баъдтар дар Бонн, яъне Олмон, устоди маъруфи кимиё шуд. бо сабки дарсии равшан ва модели соддаи фаҳмондашаванда шогирдони зиёде тарбият кард, ки баъдан худ химикони машҳур шуданд. кекуле инчунин яке аз аввалинҳо буд, ки кӯшиш кард низоми умумии тавсиф ва номгузории пайвастагиҳои органикиро ҷорӣ кунад, чизе ки имрӯз аз он ҳамчун қисми асосии кимиёи органикӣ истифода мешавад. ӯ дар навиштани китобҳои дарсӣ низ саҳми назаррас дошт. китоби машҳури ӯ дастури кимияи органикӣ муддати тӯлонӣ ҳамчун манбаи асосӣ барои донишҷӯён ва муҳаққиқон истифода мешуд. бо гузашти солҳо август кекуле дар ҷомеаи илмӣ хеле эҳтиром дошт. ӯро бо унвонҳои фахрии илмӣ қадрдонӣ карданд ва соли 1890 дар шаҳри Бонн бо шарофати 25-солагии кашфи бензол ҷашни бузурге баргузор шуд. кекуле соли 1896 дар синни 67-солагӣ дар шаҳри Бонн
از عالم درگذشت. او در آرامگاه به خاک سپاریده شد که تا امروز جای زیارت دوستداران علم و کیمیا می باشد.